ҳар рӯз то 25 ихроҷшуда аз Русия дар фурудгоҳи Кулоб аз ҳавопаймо поин мешаванд. шумораи онҳо танҳо дар 20 рӯзи моҳи июл аз 500 нафар гузаштааст. дар миёни ин афрод сокиноне ҳаст ки ба Русия ворид нагашта аз фурудгоҳ бозпас шудаанд. Айҷа мо визамона дидем элаба гуки 100% метавонӣ рафта уҷа рафтем элабада неки мора визамона махкам кардан абрана равон кардан. ҳоло нисбати соли гузашта афроди ихроҷшуда аз моҳи март ба ин су садҳо маротиб зиёд аст. аз ҳамин сабаб шумораи парвозҳо ҳам аз фурудгоҳи Кулоб кам шудааст. омили инро раҳбарияти фурудгоҳ ба ихроҷи муҳоҷирон ва таҳримҳо раб медиҳад. аз вақте ки ҳамла ба Крокус Сити хол шуд, яъне 22 март, аз ҳамон давра то ҳоло мо умуман дар 6 моҳ ба қайд гирифтем 2005 нафар мусофир аз Россия баргардонда оварда шуд. фуруди ҳавопаймоҳо аз Русия ба фурудгоҳи Кулоб нисбати соли гузашта 123 адад кам шудааст. ин ба даромади фурудгоҳ низ таъсир дорад. ба фурудгоҳ чунин таъсир расонд ки иҷрои хатсариҳо кам шуданд, хизматрасонӣ кам шуд, маблағам кам дохил шуд. ин вобаста ба вазъияти Федератсияи Россия ва дар таҳрим будани Федератсияи Россия аз тарафи давлатҳои ғарб ва тайёраҳо ҳам намерасад ки хатсайриро иҷро кунанд. барои ҳамин ҳозир мо як хатсайр иҷро карда истодаем. фурудгоҳи Кулоб яке аз фурудгоҳҳое ҳаст ки ҳоло танҳо ба Русия парвоз анҷом медиҳад. аз ҳамин сабаб афродеро ки тариқи ин фурудгоҳ ба Русия меравад ва иҷозаи ворид шудан надорад, мисли Мурод тариқи ҳамин фурудгоҳ ба Тоҷикистон баргардонида мешаванд. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кулоб.